يا نور الهلال أقبل تعال فالشوق. ассалому алайкум дӯстони азизи ман, рӯзи ҳаматон ба хайру шодӣ бошад. хушомаден ҳама каса ба канали ма. дӯстони азиз, имрӯз сеюм рӯзи рамазона. тайёриша дидестам барои ифтор. тайёр кардестам самбуса. духтаро бо мо бошен. ба мо як стакан оби ширгарм дар курай ва як қошиқча намақати ҳамроҳ кардам ва каме разрихли тел, ним қошиқча разрихли тел орда ба чашм нигоҳ кардам. аввал намихел як ним пиёла бори орда гирифтам, каме оба андохтам, хамира мешӯрем. вақте ки оба ҳамроҳ кардем, орд кам боша, бо орд ҳамроҳ кунед. хамири мо бояд сахти бадам набиёям, мулоими бадам набоша. духтаро хамир миёна боша. сахти бад боша, бо самбусаҳо камтар сахттар мебиёянд. ҳамин хел секретош ҳастад. духтаро ки агар золо сахтак биёя ба мисли манту самбуса ҳамин хел камтар қайиштар мебиёя. агар равғанам бисёр кунед, қайиштарак мебиёя. иҷода фарша тайёр кардистам. пиёза майда реза кардам, гӯшта реза кардам, гӯшти реза қатӣ, мурч, зира, намак, мурчи сирх, баъд ғурай гашнич ҳамроҳ карда ҳамин хел хушрӯ ба даст ҳамроҳ мекунем ки сочни шава. баъд духтаро хамира ба се қисм тақсим кардам. барои ки столи ман майдаи ман сета кардам. шумо агар ки столтон калон боша, метавонед ки ду қисм да кунед, кортон тезтар мешава. ман се қисм да кардам. агар ки оилаи бисёрӣ боша, мешавам хе сета калон кунед, бо маҳсулотша бисёртар мегирен духтаро. иҷа ма қариб 2 лист шуд самбусаи тайёр кардаги ман. 2 листи пур набуд. равғанша сета аввал золара тайёр мекунем, туни карда, дуташа дар болои сурфа монда будум дар поён. ина дутаи дигарша, яктаи дигарша дар болои стол истод. барое ки равғана вақте ки шакидем боло ба боло мондан мегирем, тез ки қоқ нашава хамирмон. иҷода равғанша гирифтем. равғани алейнай, равғани говай ба сливични масла. се намуд равған гирифтем духтаро. сливични маслае ки 82%. барои хӯрданай ҳамоай духтаро, хали маргарин нестай. хай меша ки ҷошда маргарини она боша ё шедраи лета, маргаринои нағзай барои пухта пас хубай ҳамёра ман номбар кардам. вақте қабатоҷдам мешакем духтаро, равғанмон гармай. баъд ҳам хел мепечонем, золамон ҳози гармай. баъд печонда дар халаделник мемонем, морозилник да не халаделник да 10-15 дақиқа меиста сахтак мешава. баъд мегирем мебремша. мебрем ба золачаҳо тақсим мекунем. чандтае ки хостем мисол калон майда ба дили худмон шава. чандтае ки шава мебрем самбусара печонданша духтаро ман нишон додагиём печонданам рол бозӣ мекунад, чанд намуд мешавад. ман ба ҳамин шакле печондам ки самбусаҳои хали пачақак нашава, самбусае ки дамак биёя. ба камтар аз рихлитил ки дора самбуса беҳад резонаке, ҳам резонакишда рола бозӣ мекунад, ҳам камтар дамак мешавад духтаро. бо барои резонакӣ чанд ҳамин секрет дорада самбуса. боз ҳамин золаи сахт нагирифтан ҳастай, боз равғани гова бисёртар ҳамроҳ кунед, бо сливични масла алейнаам ҳамроҳ кунед духтаро, лекин ҳамин сливичниву равғани говша камтар бисёртара кунед, бо ҳамиқа резонак ки се равған омад резонак мешава. ин ҳамиқа духтаро шуд. мемонем бояд 10 минути дига меиста рӯ мегира ба тунук мекунед. ҳолиам ки бояд ма халаделник да мемондам духтаро, я 20 дақиқа да халаделник меистод сахтак мешуд. ман намондам, ҳамин 10 дақиқа да болои стол истод, аллакай тунук кардам. намихел дар ҳарорати 200 градус духовкада мепаземша. дар ин моҳи бузург тайёрӣ мебинем, беҳад шод мешавам. ҳар як ифтора бо завқ.
духтаро мехоҳем ки ҳар моҳ маоши худтона дошта бошед. Маоши аз 100 000 рубл боло боша. метавонед ки дар ширкати атомӣ регистратсия шуда кор кунед. барои занҳои мо ин як шанси беҳтарин ҳозиршудагие ки тамоми занҳо маоши ҳармоҳаи худшона гирифтестиянд. чизе ки дар ҳамин ширкат ҳастаи духтаро ҳамаш гиёҳӣ, табиӣ, натурални гӯем меша. духтаро беҳад номери як дар ҷаҳон маҳсулотош ҳисоб мерава. духтаро шумо метавонед кор кунед, регистратсия шавед, бо нархи арзон барои худтон харидорӣ кунед. дар 6 моҳ як бор харид мекунед. бал надора ки балотон бусӯза. баъд забондонӣ дар кор нестай духтаро. танҳо бо забони тоҷикӣ бо тариқи интернет корро пеш мебаред. беҳад кор осонай. як структура месозен, як дугона, як шиностона таги худтонда мебиёрен. духтаро корро пеш мебарен. маоши баланди ҳармоҳара мегирен. номерода муроҷиат кунед. номери рӯи экранда шуморо ба кор қабул мекуна, ҳамаша мефаҳмона. соҳиби маоши ҳармоҳаи худ мешавен. духтаро номерода зудтар муроҷиат кунед, регистратсия шавед. болошда тухма сафеди зардиша як ҷоя ҳамхел мешакем. баъд сиёҳдона болошда камакӣ мепошем. يا نور الهلال أقبل تعال فالشوق طال وقلب سما نحو سما مترنما لا لا تنقدر أنت الليل روحي тарзи омода кардани казанкабоб равған ҳамроҳ мекунем. ба арзи равған ҳамроҳ мекунем ки барои жарид кардани картошка. намак, мурчи сурх ва мурчи сиёҳ духтаро ҳамихел ҳамроҳ мекунем ба картошка. баъд ҳамихел ҳамаша жарид мекунем картошкара. ина духтаро شهر القرآن فيك أذوق مهلة نما لا لا تنقضي أنت الليل روحي دواء. сирхи бад нашуда картошкаҳоро мегирем бо ҳамин тарз. баъд гӯшта ҳамихел бо жарид мекунем духтаро. гӯштам ҳамихел сирхак карда мегирем. хе хушрӯ напухта сирхак меша мегирем. баъд равғана нимша мегирем духтаро. ними равғана мегирем, камтар мемона. баъд картошкаро боз ҳамроҳ карда дар гӯшти жарид картошкаро ҳамроҳ мекунем. 100 миллиграмм об ҳамроҳ карда 1 соат ҳамихел об ҳамроҳ мекунем. кришкаша мепӯшонем, паст мемонем, 1 соата мепаза. иҷа духтаро пирожни тайёр дорам. шоколадни пирожни. ба мо лозимай 5 дона тухм, 1/2 пиёла шакар, 18 қошиқ орд, 1 пачка какаои кентай, 1 қошиқи калон разрыхлитель. пачкаҳои 10 грамма мешавад духтаро. агар пачкаи калон боша разрыхлитель нимша ҳамроҳ кунед. равған 1 стакан камтарай духтаро. ва 1 косада ширай. шир 350 миллиграмм меша. агар ба грамм гап занем, равған 120 грамм мешавад духтаро ба грамм. агар ба хели стакан ба чизо боша хелай ба пиёла боша 1 пиёла равғанай. 1 пиёла пур нестай духтаро. барои пиёла чанд размер мешава. ман ба стакан гирифтам, штоби шумода осон боша фаҳмиданда. 18 қошиқ орда инами қошиқати чен кадам ман бехта тайёр мондум духтаро. баъд ҳамроҳ карда кофтан мегирам. аввал тухма бо шакар лат мезанем. баъд шира ҳамроҳ мекунем, равғана ҳамроҳ мекунем. баъд орд, разрыхлитель, какао якҷоя ҳамроҳ карда мекобем. ин ҳамихел ба венчик дар ҳарорати 170 градус. духовкада 170 градусда мондум байни духовкада. ина бинен мепазам. болоша немхе шоколадни глазури тайёр дорум. бо ҳамин ороиш додам. шумо дошта бошем бо сгӯшони молоко, какао варёнка кунед. вариант бисёрай духтаро. беҳад
бачае ки духтари ма бофтагие инам хел беҳад хушрӯяк мешава. Якташа ҷиянам дакада, якташа ине калонишай худшай сафедаш, жемчуги сафедашай худшай, дигаришай ҷиянам. И Зайнабҷондам ҳамин бежеве гирифтаем жемчуг. Инами хел мебӯя. Хушрӯяй, кадоме мепурса ки бофтанша духтаро ютубда бизанен, амия бофтанша ҳамаша нишон додагиай, тайёрша карданша ҳамаша нишон додагиай. Зеҳн тез боша, тез да ёд мегирен. Хушрӯякай барои фарзандо худошон тайёр кунанд. Вақте худаш тайёр мекунад, бо мозгаш хушрӯ кор мекунад. ҳамин развитияи кӯдак зур мешавад. Раҳмати калон барои дастгириҳотон дӯстони азизи ма. моҳи шарифи рамазон ба ҳамаи шумо муборак бошад. Раҳмат бениҳоят табрикот кардаен. Худованд аз ҳамаи шумо розӣ бошад. барои дастгириҳотон то наворҳои оянда дар паноҳи Аллоҳ бошед.